барои ҳамагон маълум аст ки дар ҷумҳурии ӯзбекистон шаҳри тошкент қаҳрамонии ҷаҳон баргузор мегардад дар риштаи куштини самбои варзишӣ ва самбои муҳорибавӣ. аллакай меҳмонон махсусан ҳайати мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ба меҳмонхонае ки мо қарор дорем инҷо ҳузур овардан. ҳоло ман барои шумо нишон медиҳам аллакай мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон дар инҷо ҳузур доранд. аксаран паҳлавонон омодагӣ ба ҳамин мусобиқоти қаҳрамони анектар аз ҷаҳон хеле зиёд аст. бубинед дигар шиёру анамун таблиғоте ки барои қаҳрамони ҷаҳон аст пешкаш мегардад. мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон ба пуррагӣ мебинед Сорбон Латипов аст, ина паҳлӯи ман Фирдавс Насимов ва дигар паҳлавононе ки паҳлӯ ба паҳлӯ ҳастанд. ҳамроз Раҷабов қаҳрамони нава тоза қаҳрамони Осиё дар риштаи куштини самбо. ина Табрез аст Пафишоев яке аз паҳлавононе ки ҷоми Осиёро буридааст. Зафар Олимшоев ина паҳлӯи ман аст. мақсади асосӣ ин ширкат дар қаҳрамони ҷаҳон аст ки паҳлавонони дигар кишварҳо ҳам омаданд, меҳмонон аллакай омадрафт доранд. яъне мақсад ин қаҳрамонӣ фикр мекунам баъди ворид гардидани самбо ба барномаи бозиҳои олимпӣ ва эътироф гардидан аз ҷониби кумитаи байналмилалии олимпӣ набардҳо хеле пурқувват мешаванд ва умуман паҳлавонони қораи олам барои ба даст овардани ин қаҳрамонӣ набарди хеле тезутун мебаранд. имрӯз аллакай баъзе аз паҳлавононе ки сабуктар ҳастанд вазни худро мекашанд ва фардо аллакай набардҳо шурӯъ мешаванд. мушкил аст пешгӯӣ кардан. бубинед ҳоло қаҳрамони соли 2018 албатта Хушқадам Хусравов дар ҳайати мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон шомил аст. Зафар Олимшоев аст паҳлавони номдори мо дар ин риштаи варзиш ва ҳамчунин яке аз паҳлавонони номдори кишвар Фаридун Одилов ки моро дар муҳорибаҳои омехта медидем ҳоло дар самбои муҳорибавию размӣ мегӯянд мубориза мебарад. Сорбон Латипов аст ва дигару дигар Акмалиддин Каримов аст довталаби чандин мусобиқаҳо яъне анектар аз ин қаҳрамони ҷаҳон. вале ин пешгӯӣ кардан кори мушкил аст. вале мунтахаб бисёр омодагӣ дорад ва боварии комилам доранд ки дар ин рақобатҳо ҳунари шоистаи яъне тоҷикона нишон медиҳанд.